салом дӯстон, маросими қуръакашии Лигаи Чемпионҳо Реал Мадрид ва Пари Сен-Жерменро бо ҳам рақиб намуд. Натиҷаи қуръакашӣ як суолро ба миён гузошт. Килиан Мбаппе бар зидди дастаи ояндаи худ чӣ тавр бозӣ мекунад? Магар ӯ фишорро эҳсос намекунад? Нақшаҳои Перес андаке дигар шуданд. Қаблан роҳбарияти Реал ният карда буд ки дар рӯзҳои аввали равзанаи трансфери зимистона аз трансфери Мбаппе расман эълон намояд. Аммо ин корро карданӣ нест. ҳамкорӣ мекунад. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. дар ягон ҷо поза юнбошро гиред, мо бошад сар мекунем. дӯстон, имрӯз давоми бозиҳо дар Бундеслига ва Премер-лигаи Англия мегузорад ки аз ҳама осаш рақобат байни дастаҳои лондонии Арсенал ва Вест Хэм мебошад. Аллакай мо ин бозиро экспресс карда дар канали 11 бозингар баровардем. Агар ба кадоме писанд бошад, дар омада тамошо кунед. Дар 1x регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Қарордоди Килиан тобистони оянда бо дастаи шаҳри Париж ба анҷом мерасад. Ӯ ҳақ дорад ки аз моҳи январ бо дастаи дилхоҳ гуфтушунидҳо анҷом диҳад. Клуби орзуҳо ва дилхоҳи Мбаппе ба ҳамагон маълум аст. Ӯ ояндаи худро дар Реал Мадрид мебинад, вале бо ҳам вохӯрдани Реал ва ПСЖ дар даври якашнёи Лигаи Чемпионҳо нақшаҳои мадридиёро дигар карданд. Бо сабаби эҳтироми ПСЖ ва Мбаппе дастаи шаҳри Мадрид шаҳрномаро на моҳи январ, балки моҳи март пешниҳод мекунад. Агар Реал бо Мбаппе қарордоди пешакӣ имзо кунад ва ӯ дар ҳайати ПСЖ ба майдон ворид шавад, фишори зиёдро эҳсос мекунад. Ҳамчунин мухлисони ПСЖ ҳам дар ин бозиҳо ҳар нафаси Мбапперо бо ҳуштагҳои норозиёнаи худ пешвоз мегиранду гусел мекунанд. аз ин рӯ дар Мадрид ба хулосае омаданд ки агар тақтақи дари Мбаппе каме ба таъриқ гузоранд, бар муроди кор хоҳад шуд. аз даври якашниҳоӣ ба даври якчорниҳоӣ танҳо яке аз ин дастаҳо ё Реал ё ПСЖ мебарояд. барои ҳамин баъд аз ин марҳила муроҷиат кардан ба Мбаппе беҳтар хоҳад буд. Флорентино Перес бо ин роҳ метавонад қадри худро дар назди мухлисони Реал ва дастаҳои дигар баланд бардорад. аввалтар аз ҳама ин ба имиҷи Реал таъсири хуб дорад. таъсири мусбаташ аллакай маълум мешавад. барои мисол, мо айни ҳол дар ин мавзӯъ суҳбат карда хоҳ нохоҳ дар бораи амали ҷавонмардонаи мадридиё мегӯем. бигзор Мбаппе чӣ ҳунару маҳорате ки надошта бошад, дар ин бозии муқобили Реал нишон медиҳад. футболбози 22 сола аз ҷиҳати равонӣ бояд ба чунин фишорҳо омода бошад. агар ӯ бо Реал ҳатто пас аз бозиҳои марҳилаи якашниҳои Лигаи Чемпионҳо шартнома имзо кунад, хоҳ нохоҳ зери танқиди мухлисони ПСЖ қарор мегирад. бозии якуми дастаҳо рӯзи 23 феврал ва бозии ҷавобӣ 9 март доир мегарданд. тибқи хабарҳо Реал Мадрид баъд аз 9 март дарҳол бо шартномаи ҳамкорӣ дар паси дарвозаҳои хонааш интизор хоҳанд шуд. дастаҳои Барселона ва Ливерпул мехоҳанд футболбозони худро иваз кунанд. нимҳиматгари дастаи Барселона Френки де Йонг метавонад корномаашро дар дастаи Ливерпул идома диҳаду Тиаго Алкантара бошад роҳи Ливерпул Барселонаро пеш гирад. ҳарчанд ин хабар аз ҳақиқат дур ҳам намояд, вале метавонад ҷо дошта бошад. чанд рӯз пеш падари де Йонг ишора кард ки дастаҳои зиёд аз топ 5 ба фарзандаш таваҷҷӯҳ доранд. ҳамчунин ӯ иброз дошт ки дар Германия ва Англия иқлим хеле нофурам ва номусоид аст. аз ин гуфтаҳо маълум мешавад ки агар де Йонг интихоб дошта бошад, ба дастаҳои ин ду кишвар намегузарад. ҳамчунин қаблан хабар дода шуд ки де Йонг яке аз он футболбозоне аст ки Барса ба хотири беҳтар кардани вазъи молиявии худ дар равзанаи трансфери зимистона ӯро ба фурӯш мегузорад. дар рӯзҳои аввалини омадани хави ба дастаи Барселона хабар дода шуд ки яке аз футболбозони писандидаи ӯ Тиаго Алкантара ба ҳисоб меравад. хави шахсан иштиёқманд аст ки Алкантара ба сафи каталониё ҳамроҳ шавад. акнун биёед ба вазъи кунунии ҳарду футболбоз бингарем. Барса дар ҳолате аст ки ҳатто Бока Хуниорс ин дастаро мағлуб мекунад. бозингарони ҷавони мисли де Йонг шояд орзуи гурехтан аз ин дастаро карда бошад. агар Клоп де Йонгро хоста бошад, ӯ баъд аз шунидани ин хабар молу дороияшро ҷамъ карда интизори равзанаи трансферист ва аммо ҳолати Тиаго дар Ливерпул бо эҳтимоли зиёд ба ӯ иҷоза дода наметавонад то аз Мерсисайд биравад. якум худи ӯ баъд аз Бавария маҳз ба Ливерпул омадан мехост. дуввум, дар мавсими ҷорӣ ба ӯ вақти зиёди бозӣ дар яке аз дастаҳои беҳтарини Англия ва ҷаҳон ҷудо мешавад. хулоси гап, агар Тиаго маҷбур нашавад, бо хоҳишу майли худ бори Барселонаро намебарад.
ҳамлагари дастаи ПСЖ Лионел Месси дар бораи бо дастаи Реал Мадрид бозӣ кардани ПСЖ дар даври яккашниҳоӣ ибрози андеша карда чунин баён намуд: мақсади ПСЖ ғалаба кардан дар Лигаи Чемпионҳо мебошад. Орзуи ҳар як дастаи бузург ҳамин аст. Баъд аз ба Париж омадан дар ҳаёти ман тағйиротҳои зиёд ба миён омаданд. Аввал ба чанд мушкилӣ рӯбарӯ шудам, чунки ҳамроҳ бо ҷамъи оилаамон муддати тӯлонӣ дар як макон ҳаёт ба сар мебурдем. Париж яке аз шаҳрҳои беҳтарин ва зеботарин мебошад. Ман дар ҳаёти яке аз дастаҳои беҳтарини олам бозӣ мекунам. Айни ҳол мо хеле хушҳолем. Дар рақобат бо Реал Мадрид кӯшиш мекунам, ки барои ғалабаи дастаи ПСЖ талоши зиёд кунам, гуфт Месси. Баъд аз рафтани Роналду, Месси дигар ба дарвозаи Реал гол назадааст. Ҳарчанд дар Эл Класико 26 гол ҳам зада бошад, вале давоми 3 соли охир як гол маротиба дарвозаи мадридиёро рахна накардааст. Бори охир Месси соли 2018 ба дарвозаи Реал гол зада буд. Баъд аз рафтанаш аз Барселона, футболбози аргентинӣ аввалин маротиба бар зидди Реал Мадрид дар ҳайати дастаи дигар ба майдон ворид хоҳад шуд. Бозии якуми даста 23 феврал баргузор мешавад. Ба ҳамин тавон дӯстон, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.